рэп тоҷикӣ аз Минарекорд. Durahshon.tg тақдим мекунад. Рӯ ба сӯи маърифат кӯ, ҷон тайхи ба талаб кӯ, забон табу зери лаб кӯ, ҷони ширин мерақатӣ. Не нагӯ ҳо меритӣ қадим. Бидо шавида гуфтам бурасанг наза ёдам накун неки хидам ёд кардам. Эркагита шайтонакам гуфти хидаш мефояша мефораша ами гапам. Эсию ҳаки ба зебаки ситора гармон. Рӯзи зод рӯзи ту ман наёфтам галакси сету ози чоша ёфти в неки ма қатъи ту нестам. Тай худи нарафти биё табарумон ҳатто бади борон меброя ранги камон. Бадет сахтай надидем вақта бадан карахта лишка дирата нести да пешан девона мешан кадан деша рӯзои пешан. ишқи мо ту монанди як фасона бету тип ториқатит фасона бету гузарондестам и рӯзои рамазона худоё кай ба ту мара мерасона. вақте ма биё гуфту не нагӯ ҳар боре тура мебинум дилум мезанагон ту ай ма чӣ мехоҳӣ кӯ бигӯ мада ҷавоб де хаб накӯ. Ты хости маре душа ман накаштам таланта ман намехостам дидам платяи сабзи таната шамбо хиёнат кади партофти кади фиребам ты дам ақл бурема ози ситораи репам духтараки тағадор масағраи камбағалам амуе ки партофта бадиш хотири камбағали ҷои хидмонар шав ози да як ресторан шид ма клиенти виайпишам ты боши раққосаши ты мерақси вуматида мечаспонам сум экия пишти умара партофта бади ту ози ҳама чӣ дигаши несте ранги аввала ози номи дига каседа контакто масалак я бор талаффуз кун номи хита ба фамилияи ма чихе зурай ҳубля лалила шарипова ёдоварие те дама амуришгирака ёдоварии мадати қарепи лирика эркачаи ма тура имрӯз хорд кардан шайтонаки ма тура шайтонирам кардан. вақте ман биё гуфтум не нагӯ ҳар боре тура мебинум дилум мезанагом ту ай ма чӣ мехоҳӣ кӯ бигӯ мада ҷавоб де хаб накӯ خب نکن رو به سوی معرفت کن جون تای خدا طلب کن زبون تمو زیر لب کن جوانی شیرین مراقتی وقتی ما بیو گفتو نه نگو هر باره ترا میبینم دیلم مزنگم تو ای ما چی میخوایی کو بگو ماده جواب ده خب نکو وقتی ما بیو